Хоб, саволи дигар омадааст. Омадааст, ки оё мо дар дуконҳомон қаламфур, элчаи замбур, хор, наъли асп, ҳаминҳоро мақсад мегузорем, овезон мекунем. Мақсадмона ҳамин аст, ки яъне дар ҳамин корҳои мо, дар мақсад рӯзгузарониҳои мо, дар савдои мо баракат мешавад, хайр мешавад. Оё мақсад ҳамин аз нигоҳи дин чӣ гуна аст? Бародарои азиз ва гиромӣ, аз нигоҳи дин вақте мо қаламфур ё элчаи замбур ё гӯем, ки ҳоли хорҳои калон калон ҳастанд, ӯро мисол меорем, дарвозаҳое ки дар ҳамн хонаҳо зиндагӣ мекунем, ё наъли асп меорем, мегузорем, инҳоша ба мақсаде меорем, ки дар хонае ки агар хор ё наъли асп бошад, ай заҳри чашм ва ҳамчунон дар ӯ хона баракат мешавад ва гӯем ҷанҷолу бадбахтӣ дар ӯ хона намешавад. Аз элчаи замбуру ин қаламфуру инҳоро савдогарҳо бештар мебаранд, дар дуконҳошон мемонанд, ба мақсаде ки савдоҳошон кушодаву савдоҳошон бисёр бисёр гӯем серсавдо шавад, савдо тез шавад. Ҳатто як замоне баъзе мардум ҳамон аз гург пӯст мегирифтанд, баъзе ҳам пӯстҳои модинагиша мегирифтанд, ҳамроҳшон мегардонданд, ки гӯё ки агар ҳамун дар барат бошад, мақсад ту ҳайбат дориву ту виқор дориву яъне тура ҳеҷ кас мақсад ҳеҷ кор гирифта наметавонад. Инҳо ҳамаи инҳоере ки ман гуфтам, бародарои, ҳамаи инҳо ширк ҳастанд, ҳамаи инҳо хурофотанд. Агар ҳар касе ки бо инҳо такя мекунад, аз инҳо, бародарои азиз, ёрдам талаб мекунад, аз инҳо ягон барор талаб мекунад, шумо медонед, ки яъне шумо ҳамчун инҳоро маъбуди худтон қарор додед, яъне худои шумо, парвардигори шумо ана ҳаминҳо ҳаст. Зеро худои меҳрубон ияка наъбуду ва ияка настаин гуфт, ягона ибодат хоси ман аст ва ҳар чизеро ки шумо агар хоҳишотон бошад, фақат аз ман талаб кунед. Ман ояти қуръона, бародарои азиз, чанд ояте дар инҷа нигоҳ кардум. Аку оятҳо дар боби ширк бениҳоят зиёд аст. Худои меҳрубон дар сураи Нисо, ояти 116: инна аллоҳа ла яғфиру ан юшрака биҳ ва яғфиру ма дуна залика лиман яша ва ман юшрик биллаҳи фақад залла залалан баида. Худо мега, ҳамаи гуноҳро мебахшам, магар ширка намебахшам. Ва ҳар касе ки агар ба ширк дода шуд, бисёр дар як залолати, бисёр залолати баде, бисёр як гумроҳие, бисёр дар як бадбахтие ӯ дучор шудааст. И аз сураи Нисо буд. Сураи муборакаи Анъом, ояти 88: залика ҳуда аллоҳи яҳди биҳи ман яша мин ибодиҳи валав ашраку лаҳабита анҳум ма кану яъмалун. Инш бо вазнитар, бародари азиз. Худованд мега, агар ҳар касе ки бо амалҳои ширк ҳамеша даст бизанад, ҳамеша ба ширк мубтало шавад, мисле ки ҳамин кирдорҳое ки буд, донад, ки тамоми аъмоли хайрша аз номаи аъмолаш дур мекунад. Ояти дигаре аз сураи муборакаи Каҳф, ояти 110, Аллоҳ мегӯяд: Қул иннама ана башару мислукум юҳа илайя аннама илаҳукум илаҳун воҳид фаман кана ярҷу лиқоа рабби фалйаъмал амалан солиҳан вала юшрик биибодати рабби аҳада. Худои меҳрубон гуфт ҳар касе ки агар хоҳишу иродаш ҳамин бошад ки рӯзи қиёмат ҷамоли мара бинад, ӯ амали солеҳ кунад, вале ширк ҳеҷ вақт анҷом натиҳад. Анаминҳое ки гуфтум бародарои азиз, оли мӯраҳои чашмӣ ҳаст ки дар гаҳвораҳои кӯдаконмон кашол мекунем, дар гарданои худмон кашол мекардем. Оли боз дар баъзе ошхонаҳо дидум ки ҳатто як сурати чашми калону овардагӣ ҳамта овезон кардааст, гӯё ки аз чашм нигаҳ медошта бошад. На, бародарони азиз, ҳама ино ширки бо худо ҳастанд, ҳама ино хурофот ҳастанд, ҳамаи инҳо мақсад гуноҳ ҳастанд. Гуноҳҳошон тамоми аъмоли нектона аз байн мебарад, бинед, тамоми савобҳотона аз байн мебарад. Шумо ба инҳо такя накунед. Худои меҳрубон гуфт ва ман ятаваккал ала ллоҳи фаҳува ҳасбуҳ. Шумо ба ман такя кунед, ман шуморо басум. На ба хор, бибинед, на ба муҳра, на ба нал, на ба қаламфур, на ба элчаи занбур ва на дигар, на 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 дигар дигар, ба ҳеҷ чиз такя накунед, фақат ба ман такя кунед, ман барои шумо басандаям. Шумо медонед ки Муҳаммад Умари Сарбозӣ дар китобаш меорад ки агар як нафаре саҳар мақсад меравад ба хотире ки як мурғ дорад, элчаи мурғш меравад, мехоҳад ки онро дона тиҳад, мебинад ки мурғҳош ҳама мақсад кушта шидаанд, як рӯба омадааст ҳамаша куштааст. Мега агар дар ҳамин ҷа ҳамин инсон гӯяд ки ман саг медоштум, ҳамин рӯба тарафи ҳамин элчаи мурғҳои ман намеомад, ҳаминҷа ширки бо худо кардааст. Зеро ки ин одам мақсад бин зарара аз Аллоҳ намебинад, балки мегӯяд саг медоштум, мурғҳои ман зиён намедид. Бародари азиз, бисёр як бисёр нозукиҳо дорад. Ҳатто Худо раҳмат кунад Абубакри Варроқиро, мега вақте ки фарзандаш дар хобш дид, гуфт чи ай ҳолат? Гуфт падар, чӣ гунаӣ? Гуфт иншоаллоҳ аз пеши Худованд наҷот ёфтум, лекин дар як масъала хеле итобам кард. Гуфт чӣ масъала буд? Гуфт як бор шир хӯрдум, шикамам дард кард. Гуфтам ҳамун шир агар ҳамин сабаби шикамдарди ман ҳамун шир шидагиай. Бин, вақте як зарара аз шир дидум, гуфт ин шир ки бо худо шидааст. Яъне мо бояд майлаш агар ширам дар мо зиён карда бошад, гӯем ки Худои меҳрубон мақсад ҳамин дарде ки дар ман аст аз ҷониби Аллоҳ аст. Онҳо як сабабанд, яъне онҳо на зарар дода метавонанд, на фоида. Онҳо як сабабанд, лекин зарару фоида ҳамаш аз ҷониби Аллоҳ дидан дар кор. Ба ин хотир ин мумкин нест. Инҳоро мақсад шумо накунед ки ҳам амали солеҳтон нобуд мешавад, ҳам бинед Худое накарда ба ҳамин эътиқод агар ай дунё гузарен, Аллоҳ мегӯяд ман ин гуноҳи шуморо намебахшам. Ва одами мушрик дар пеши Худованд бисёри бисёр беқадрай, бисёри бисёр бигем ки як одами дар хиҷолатай. Оли ҳамин шиаҳоро барои чӣ қадар аҳли суннат мазаммат мекунанд? Ба хотире ки ширки бисёр доранд, ба хотире ки қабрпарастӣ доранд, ба хотире ки одампарастӣ доранд, ба хотире ки тамоми ҳамун ёрдамҳошона аз махлуқ мекунанд. Ба ҳамин хотир ин имрӯз ҳамун шиаҳоро аҳли суннат мазаммату маломат мекунанд.